ассалому алайкум тамошобинони азизи ютуб канали маъмур азия. имрӯз рӯзи чоршанбе қарор дорем дар чоршанбебозори ноҳияи дӯстӣ ҷиликӯл. дар ин видео навор кардем говҳои гӯсаладдор, буқачаҳо, ғуноҷин, буқо барои бастан, савдошидагиш, нархҳои аниқ-аниқ, моли майда, бузои очабача, бузғулои тоқа, барои тоқа, қушқорчаҳо, мода гӯсфанд ҳамаша навор кардем. нархи кунҷора 4 сомону 90 дирам, 149 сомон. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ҳатман ба канали мо обуна шавед, якта лайка монда видеоро то охир тамошо кунед. савдо шид буқачаи шинос рӯзи якшанбе 3850 сомон савдо шидагӣ буд, иҷа 4000 сомон савдо шидааст. буқачаи фарбиак буқачаи зард 4200 савдо мешавад. 36-36.5 бозор нарх карда истай. чоршанбе бозори ҷиликӯл. гоҳи гӯсаладдор пародаи маҳаллӣ якимзойда гӯсолаш ғуноҷин саҳару бега 3 литр шир 6000 савдо мешавад. бозор чанд ка? 5300 бозор нарх кардай. гоҳи гӯсаладдор пародаи маҳаллӣ чорумзод гӯсолаш буқача саҳар мега 5 литр ширда гаранти додаиста 10000 мега бозор 8500-9000 карда истай. ғуноҷин барои мол кардан 5500 ай нархаш савдо мешавад. бо бозор 45-46 карда истай то 46. қисирая 3-4 моҳ буғуз буда. марҳамат. савдо шуда истай буқача 3800 бозор карда истай, оли додагиш нест. чанда ҷои пулгириш? 39 ҷои пулгириша. буқачае ки пародаш хеле хубай 4500 бозор карда истай. 4500 додагиш нест. буқа барои бастан савдо шуда истай 9091 то 92 бозор карда истай. буқачаи зура буқача нест, буқаи калонаи барои бастан 100%. ношам ҳозир нархоша мефаҳмем. ира боша 8400 карда истай бозор. ишам барои бастан ира 7400 карда истай. ҳамаш мувофиқи пародаш, мувофиқи состояни мол нарх шуда истай. 74 ира карда истам ва я 84 ира то 92-93 ҳам кад мега. савдо шуда истай буқачаи средни 5500 бозор карда истай. игасу акамиз мана. қаерда маълуба? Халқизобод, Исонқулов. 5,5 bo'lar joy nechiki? 5,5 yaptı, bermayapti, 6 turibdi. 6000 joyi pul girish budasi. So'day. Savdo shid buqacha. 4100 ha?
4100 сомон я савдо шуд бироварда истай. Панча капидем барои сиёмка мана 4100. Ача пародаш хуб ай. Буқай средний фарбе 8000 мега нархша бо савдо мешидааст. То 69 бузург карда истай 6900. Буқай фарбе асоза. Савдо шидааст ғуноҷин 2650. Май братан гирифтаги ай мана. Вай чи буқача? Buqacha 56. 5600 харидааст ира. Yo'q, xuddi Varashlobod meraman. Барашлобод мерафтааст. Буқаи қадиш пастар аю хароб фарби яъне ки хушрӯ фарби шудаги ай. Барашлобод мерафтааст. бузори яфта хеле обод шуда. Молам бисёр дуромадага, одамам бисёр омадага. Соза иншалло оста-оста обод мешава. Инҷа мошин бозорам ҳаст. Akamızda ho'kiz. Qayerda mol aka bu? Ira 6800 bozor karda ista. Isham bu xabaroyi bastan. Buqay Eshbek Satorov budast. Savdo shida dutta buqa. Buqa har disham baroyi bastan tayyor ай. Иша 7500 савдо шидааст. Пародашам хушрӯай. Фарбегишам созай, неки ҳоли тайёр неста. Фарбӣ мешава. Иш боша 7300 савдо шидааст. Ош шава. برای یحیی خوجا گرفتگی شد برای یحیی خوجا یحیی خوجا در شهر مسکو یحیی خوجا اکه یحیی خوجا سلام قبول کنه بقره برای خودت گرفته 7300 گوسفندای برادر 2000 мега боз савдо мешидааст. Бозор 1800, 1700, 1600 ҳам карда истай. Барачош. Барачош ҳам хеле калон шидааст. Созай. Барои тоқа 700 савдо мешава. 600, 550, 500 майдоша пурсида истай бозор. Sog'liqlar qancha ekan ki? Sog'liqlar 1.5, 2.5. 1500 xarobosh, mai farbosh davning. Bu savdo meshavan. Savdo shidast datta gusfandi barador. 1650 somoni. 1650 somondan ikkita qo'zili qo'y savdo bo'lgan. گوسفندی برادر 2000 мега савдо мешава 1500 1400 бузург карда истай иш бузай камтара камбуди доштааст 1000 сум мегам бо савдо мешава буза 1000 сум гуфтеста оли бозор ягон чи кардаги нест най қишқори фарбе савдо шидеста 2000 روزی کرده استم قشقوری فاربیرا بزوی اوچباچا ایش کلونش 1200 ایش 1100 سوم savdo meshava har disham اوچباچا qancha so'rayapti kattasini o'sha 1000 so'm pursida istaymiga va o'sha bu arzontar ayvaydi
бузои очувача мана 1200 мега савдо мешудааст 950 сомон бозор карда истааст. Бузголо 230 сомонӣ. Нарам мода? Якташ мода, якташ нар. Бозор чанд ка? Bozor 200 kardeşler. 200 сими бозор карда истааст. Бузголо